Салом алейкум. Ин аи iPhone X, уш iPhone X. Зинда бошен, шерна. Як дуча зинда бошед. و وقتی رفتی موضوع همه را کردی مفتون، تو با ناز و ادایت مرا کردی جگر خون. Ҷон Ғафуров ина ба Тоҷикистон рафт, Мумин хатимо монд. Лампочка надора мошина? Не, мошина, мошина. Мошин чӣ қадар лампочка надора. Ина, бародаро, мо буд кардем наворбардорира. Насиб бошад, ки ба Тоҷикистон Муинҷон меравам, мо қати Муминҷон ҳар рӯз машқ мекунем. Чӣ гуфтӣ? Иншоалло. Ина руша я лампочка моне метоа. Зинда бош, Тоҷикистон ба пеш! Тоҷикистон ба пеш!